салом, хабаргузоришои рӯзи чоршанбе 26 октябрро аз студияи радиои Озодӣ аз Прага ман Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунам. Нахуст сархати баъзе аз мавзӯъҳои муҳим. вакилони маҷлиси намояндагон ба президенти Тоҷикистон ва аҳли хонаводаи ӯ имтиёзҳои нав тақдим намуданд. дар он қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъминоти иҷтимоӣ, хизматрасонӣ ва муҳофизати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар масъалаҳои марбут вобаста ба таъминоти фаъолияти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон танзим шудаанд. шоҳреҳон бо эҳтиёт дар бораи беҳбудии равобити Душанбеву Тошканд ҳарф мезананд. барои дур шудан Каримов 25 сол кӯшиш кард. ҳадаққал як чанд сол лозим аст ки ин равобитро дубора ба як марҳалае биёранд ки ҳарду кишвар розӣ бошанд. ва ворисони коваи оҳангар дар зодгоҳашон ноҳияи Ашт ҷамъ шуда рушди пешаи анъанавии ин минтақаро баҳс карданд. носозгориҳои рӯзгор фикран сабаб шуд ки баъзеҳо аз ин ҳунар дур шуданд, ба муҳоҷират рафтанд. акнун бояд коре кард ки онҳо дубора ба пешаи худ баргарданду. ва ҳоло тафсири хабарҳо. Парлумони Тоҷикистон ба раиси ҷумҳурии кишвар имтиёзҳои нав дод. дар ҷаласаи навбатии маҷлиси намояндагон вакилон ба ҷонибдории таҳриқ қонуни ҷадид рай доданд ки тибқи он Эмомалии Раҳмон асосгузори Тоҷикистони мустақил эълон гардид. инам дар ҳолест ки ҳанӯз соли гузашта ду палатаи парлумонии кишвар қонун дар бораи пешвои миллатро қабул карда буд ки ба раиси ҷумҳур Эмомалии Раҳмон иҷоза медиҳад пас аз қатъи фаъолияташ аз бонуфузтарин мақоми кишвар бимонад. тарафдорони Эмомалии Раҳмон мегӯянд ӯ дар саргаҳи бунёди давлатдории муосири тоҷикон истодааст ва ин кишварро дар солҳои ҷанги хунини шаҳрвандӣ аз парешонӣ наҷот дод. аммо мунтақидон бар инанд ки ҳукумати кунунӣ бо гузашти беш аз 12 сола натавонист мушкилоти умдаи мардуми кишварро ҳал кунад. дар ҳамин ҳол раиси маҷлиси намояндагон мегӯяд таҳриқ қонуни нав марбути шахсияти алоҳида не балки мақоми раёсати ҷумҳурӣ аст. мардони муҳаммад дар бораи вижагиҳои қонуни ҷадид гузориш медиҳад. иҷлоси имрӯзи маҷлиси намояндагони Тоҷикистон қонуни конститутсионии асосгузори сулҳу ваҳдат ва пешвои миллат бо баррасии тӯлонӣ ва бо якдилӣ қабул шуд. лоиҳаи ин қонунро Эмомалӣ Насриддинзода раиси кумитаи қонунгузорӣ ва ҳуқуқи инсонии парламент муаррифӣ кард. ҷаноби Насриддинзода вақти муаррифии лоиҳаи ин қонун гуфт ки ин қонун бар асоси қонуни Тоҷикистон ки дар моҳи декабри соли гузашта дар парламент ба тасвиб расида буд, бар асоси ҳамин омода таҳия шуда ва бар асоси натиҷаҳои ҳамапурсӣ, райпурсии умумии халқӣ оид ба ворид кардани тағйирот ба қонуни асосии Тоҷикистон анҷом шудааст. дар ин қонун ба 8 моддаи ин қонун тағйирот ворид шудааст ва муҳимтарин тағйирот ин таъсиси фонди пешвои миллат ва ордени пешвои миллат мебошад ки дар қонунҳои қаблӣ ин вуҷуд надоштанд. ҳамчунин дар иҷлоси имрӯзи парлумони Тоҷикистон қонуне ки ба президент ва хонаводаи вай бевосита рабт мегирад қонуни конститутсионии таъминоти иҷтимоӣ, хизматрасонӣ ва муҳофизати президенти Тоҷикистон низ баррасӣ ва қабул шуд. лоиҳаи қонуни конститутсионии мазкур аз муқаддима ва 14 модда иборат буда, дар он қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъминоти иҷтимоӣ, хизматрасонӣ ва муҳофизати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар масъалаҳои марбут вобаста ба таъминоти фаъолияти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон танзим шудаанд. нуктаи ҷадиде ки дар ин қонун омадааст, ин якумрӣ дар ихтиёри президент ё раиси ҷумҳурии Тоҷикистон боқӣ мондани ҳамаи имтиёзҳо ва муҳофизон пас аз мақом рафтани президент аст. сафири Узбекистон дар Тоҷикистон гуфтааст масъалаи сода кардани низоми раодид миёни ду кишвар дар ҳоли баррасӣ қарор дорад. Шоҳ Қосим Шоҳисломов дар як нишасте дар Душанбе ки бо ширкати намояндагони сохторҳои давлатӣ ҷараён гирифт, бо ишора ба ин мавзӯъ афзудааст ки интизор меравад моҳи оянда як ҳайате аз Душанбе ба Тошканд биравад. ин мақомдор умедворӣ кардааст ки равобити ду кишвар дар ояндаи наздик боз ҳам беҳтар хоҳад шуд ва ҳамкориҳои тарафайн дар бахшҳои мухталиф ба ҳадди лозим тавсеа меёбанд. дар ҳамин ҳол шораи бахши узбакии радиои Озодӣ Сироҷдини Ислом ба ин зудиҳо аз байн рафтани низоми раодид миёни Тоҷикистону Узбекистонро аз эҳтимол дур медонад.
تماما لغو کردن روابط در عین زمان کمی مشکل است، چون برای دور شدن کریموف 25 سال کوشش کرد. حداقل یک چند سال لازم است که این روابط را دوباره به یک مرحله بیارن که هر دو کشور راضی باشند. моҳи сентябри имсол президенти ӯзбекистон ислом каримов бар асари сактаи мағзӣ даргузашт. моҳи декабр дар ӯзбекистон интихоботи президентӣ баргузор мешавад ва нахуст вазир шавкат мирзиёев аз номзадҳои калидӣ ба ин мақом аст. бо таваҷҷӯҳ ба ин бархе аз коршиносон мегӯянд ба эҳтимоли зиёд тасмимҳои ҷиддиву муҳим маҳз баъди ин рӯйдоди сиёсӣ дар ӯзбекистон гирифта мешавад ва шояд ҳам бахши муҳими онҳо марбут ба бозбинии равобит бо ҳамсояҳо шавад. дар зимн суҳбати муфассалро бо шори сироҷиддини ислом метавонед дар вебсайти мо ва дар YouTube тамошо кунед. дари шоҳмансур яке аз бозорҳои маъруфи душанбе субҳи имрӯз ба рӯи тоҷирон баста шуд. раҳбарияти бозор мегӯянд ин амал ба хотири корҳои профилактикӣ сурат гирифтааст, вале тоҷирон иддао доранд ки шаҳрдорӣ мехоҳад онҳоро ба маҷмаи пойтахт 90 интиқол диҳад. маҷмаи пойтахт 90 3 соли пеш дар маҳаллаи наздик ба сариосиҳои пойтахт сохта шудааст ва нисфи он то кунун холист. қаблан низ бархе аз тоҷирони бозори шоҳмансур ба ин маҷмаъ кӯч дода шуда буданд, вале бинобар кам будани харидор онҳо ба ҷои қаблии худ баргаштанд. шодмони ятим ин мавзӯъро пайгирӣ кард. яке аз бозорҳои маъруфи шаҳри душанбе шоҳмансур сар аз рӯзи чаҳоршанбе баста шуд. даҳҳо фурӯшанда ва соҳибони нуқтаҳои савдо субҳи рӯзи 26 октябр дар берун аз дарвозаҳои ин бозор ҷамъ омада ва хостори мулоқот бо маъмурияти бозор шуданд. фурӯшандаҳо мегӯянд бору маҳсулоташон бо шумули маводи хӯрокворӣ ки эҳтимоли вайрон шудани онҳо вуҷуд дорад дар дохили бозор мондаанд. соли 90 дар ҳамаи бозор барои чӣ маҳкам кардан мо нагуфтанд, маълум нест. агар светоро кушанд ҳамаи маҳсулотҳои мо вайрон мешавад. дар чанд сомонӣ чӣ доред, бор доред? дар чанд сомонӣ вай ҳисоб надорам, мумкин 20 ҳазора, мумкин 12 ҳазора, 15 ҳазора, маълум нест. вай борои қиматай, борои вай маҳсулотҳои вайрон мешидагӣ. бархе дигар аз фурӯшандаҳои бозори шоҳмансур мегӯянд барои пешбурди тиҷорати худ аз банкҳо қарз гирифтанд ва ҳар рӯзи бекории онҳо зарари дучанд мебинанд. аз тарафи дигар танҳо бегоҳи гузашта онҳоро хабардор карданд ки бозор баста мешавад ва онҳо натавонистанд маҳсулоти худро берун кунанд. ай банк 16 000 сомон қарздор соҳибкор ки барои тиҷоратам инам ай куҷо биёрам ҳамура маҳкам кунам. на ба доди халқ ки мераса? чӣ маҳсулот доред дар дохил? мо маҳсулоти қанодӣ, пичен, ӯ пичен срокш бигзара гостандар мия мега ҷарима просрочняй. барои мо як рӯзане як соаташ залалай. масъулони бозори шоҳмансур дар суҳбат бо мо баста шудани бозорро ба дархости ниҳодҳои зидди сӯхтор ва беҳдоштӣ барои корҳои профилактикӣ рабт доданд. ҳамчунин дар муддати баста шудани бозор ба гуфтаи маъмурият молҳои ғайрихӯрока аз бозор берун карда хоҳад шуд. сабаби баста шудани бозор яъне гузарондани корҳои профилактикӣ оиди гузарондани мавсими тирамову зимистони соли 2016 ва 2017 дар асоси қарори сардори раёсати оташхомӯшкунии шаҳри душанбе аз имрӯз аз саҳар боз фаъолияти бозор боз дошта шудааст. яъне баъзе камбудиҳо дар бозор дида мешавад барои ислоҳ кардани ҳамонҳо. қаблан савдогарони меваи хушк ва донагиҳо аз бозори шоҳмансур ба маҷмаъаи тиҷоратии пойтахт 90 кӯч дода шуда буданд, аммо онҳо ба далели набудани муштариён дубора ба ҷои худ ба бозори шоҳмансур бозгаштанд. гуфта мешавад ки бархе аз бозорҳои дигари шаҳри душанбе аз ҷумла зарафшон дар маҳаллаи зарафшон ва варзоб дар маҳаллаи ваданасос низ баста ва савдогарони онҳо ба маҷмаъаи тиҷоратии пойтахт 90 кӯч дода мешаванд. ҳоло дарҳои бозори шоҳмансур то чанд рӯзи дигар баста хоҳад монд маълум нест. шодмон ятим, озодӣ, душанбе. раиси собиқи додгоҳи ноҳияи бобоҷон ғафуров бо таъини ҷазои ҷарима аз толори додгоҳ озод шуд. додгоҳ хуршед сангинзодаро муваззаф кард ки 600 000 сомонӣ ҷарима пардозад.
сангинзода моҳи августи имсол ҳангоми гирифтани $2000 ва аз як корафтода буздошт шуда баъдан талош кардааст бо пешниҳоди $50000 ба корманди оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия аз масъулият озод шавад. дар натиҷа додгоҳи олӣ барои ҳабси пешакии вай иҷоза дода буд. раиси собиқи додгоҳ бар асоси 2 моддаи кодекси ҷиноии тоҷикистон яъне гирифтану додани пора муттаҳам буд ки аз рӯи қонунҳои кишвар пардохти ҷарима ва ё дар маҷмӯъ то 8 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. ахиран шимоли тоҷикистон макони ҷамъомади оҳангарон аз ҳамсоя кишварҳо ва русия буд. интихоби ин минтақа тасодуфӣ нест, зеро маҳз деҳаи 8 ин вилоят бо оҳангаронаш маъруфият дорад. мардуми ин минтақа худро ба унвони ворисони коваи оҳангар ном мебаранд ва тавонистанд суннати худро ҳатто дар кишварҳои дигар низ ҳифз кунанд. бархе аз ҳунармандони аштӣ дар муҳоҷират дуконҳои оҳангарӣ ифтитоҳ намуда маҳаллаҳои махсуси худро доранд. фарзон муҳаммадӣ бо корҳои оҳангарони аштӣ аз наздик ошно шуд. усто маъмурҷону писараш ба сохтани табари русӣ машғуланд. дар фасли сармо талабот ба ин табар зиёд мешавад. усто маъмурҷон 30 сол боз оҳангарӣ мекунад ва мегӯяд ки ин касбро аз гузаштаҳояш мерос гирифтааст. падараму фотеҳ мекунанд ки ҳами хел мана мен ҳунара давом тетон ҳаматону устухонатонро барнамӣ шах кардем. хош ана ку шумохо ин давом тетон гуфта насиҳат мекунам. мисли усто маъмурҷон дар 12 маҳаллаи деҳаи ашти ноҳияи ашт оҳангарон ҳастанд. онҳо бештар аз 50 навъи олоти рӯзгорро таҳия мекунанд ки мардум ба онҳо эҳтиёҷ доранд. сулаймон азимӣ муаллифи китоби ворисони коваи оҳангар мегӯяд, дар ҳар кӯчаи деҳаи ашт тақрибан 60-70% сокинонаш дар гузашта оҳангар буданд. ҳоло ҳам онҳо на фақат дар ашт, балки дар бисёр шаҳру навоҳиҳои ӯзбекистон, дар шаҳру навоҳиҳои водии бахш, ҳатто чанд маълумотҳое ки ман ба даст овардам, оҳангарони аштӣ дар Афғонистон, Эрон, Арабистони Саудӣ касби падариро идома бахшиданд. ба наздики як маълумоте дарёфт кардам, 6 нафар оилаҳои оҳангари аштӣ ҳозир дар яке аз шаҳрҳои штатҳои муттаҳидаи амрико касби падарӣ яъне бобоии оҳангариро идома дода истоданд. инҷо растаи фурӯши маҳсулоти оҳангарӣ дар минтақа аст ва оҳангарон асосан досу табару теша ва олоти гуногунро бо бренди ашт ки дар ҳар як асбоб навишта шудааст мефурӯшанд. ба инҷо харидорон ба сабаби арзонтар будани ин навъи лавозимоти рӯзгор аз дигар минтақаҳо низ меоянд. ақаллан 5 сомонӣ фарқият дорад. мисалан як дон табар бошад, агар мо 25 сомон фурӯшем, агар дигар ҷо мумкин 35 сомон ё 30 сомон бисёртар мефурӯшад. рӯзи 23 октябр даҳҳо оҳангар дар ҳамоише дар ноҳияи ашт гирди ҳам омаданд ва барои рушди оҳангарӣ ва эҳёи маҳфили арвоҳи пир ё камарбаста ки дар гузашта маъруф буд гуфтугӯ карданд. 100 сол пеш оҳангарӣ хеле рушд карда буд, махсусан дар байни мардуми ашт, вале мутаассифона вақти охир чун носозгориҳои рӯзгор фикрам сабаб шуд ки баъзеҳо аз ин ҳунар дур шуданд, ба муҳоҷират рафтанд. акнун бояд коре кард ки онҳо дубора ба пешаи худ баргарданду пешаи аҷдодии худа идома диҳанд. дар ҳамоиш 3 шогирд аз устодони худ касби оҳангариро қабул карда аз раҳнамоёнашон ҷомаву камарбанд гирифтанд то ин касби бостониро ҳифз кунанду ба дигарон мерос гузоранд. барои дӯстдорони футбол ҳам як гузорише дорем. фардо дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе бозиҳои мусобиқаи интихобии қаҳрамони футболи осиё 2017 миёни духтарони то 19 сола дар гурӯҳи Д баргузор мешаванд. дар нахустин даври мусобиқа тоҷикистон бо узбекистон рақобат мекунад. инам дар ҳолест ки дар бозиҳои соли гузашта духтарони футболбози тоҷик бо ҳисоби 1-8 аз дастаи узбекистон шикаст хӯрда буданд. ва бо нашри ҳамин гузориш барномаи имрӯзро поён мебарем. хабарҳои бештарро дар вебсайт ва саҳифаҳои вижаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ бихонед. наворои дидании мо дар YouTube гузошта шудааст. барномаи хабарии моро метавонед дар сомонаи Азия Плюс тамошо кунед.